ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коргонӣ барои шумо дублянкаҳои кожаро нишон медиҳем. барои ҳам саркардагӣ ай 10 сола ай 5 сола саркардагӣ то размери 60 пуша метавонем ки занг бизанем. анам хеле чизои кожаи тоза суроғ кардем, ҳам хеле чизои кожаи тоза. пашмшам искусственӣ нестай, пашми гӯспанқатӣ, кожаи тоза қатӣ. ина марҳамат ё 80 сомона то 10 солара. анинҷа сар мешава калонош. барои калонош 300 сомонӣ. кожаи тоза, пашми гӯспанд, пашми тоза. ина бисёр чизое ки ман шуморо нишон медиҳам. хеле пашмои искусственӣ ҳастанд ку ай синтефона ҳар хел кардагӣ мондагианд. ё пашми тозаи гӯспанд қатӣ, нархи ёс дона 300 сомона. марҳамат бибинен кадоме ки Россия даен ҳамин чизоро бисёр шумо суроғ мекардем. марҳамат ба дараҷаи оли гарм мегира. кожаи тоза, фақат безрукавкан ё фақат остин надоранд. тамом. хай остиндорашам скоро мешава. баъд качестваш да гарантия. ҳами кадоме ки мегира гаранти хати кожа мегира. марҳамат ина бибине кожаи заводской, мисол чихеле ки завод кафолат мета ҳамон хел кожа ҳастай. ина бибинен айпеш ҳозира бо мо бо айпештар шумода нишон медиҳем. инҷа бо ҳастай камтарак тинуктарашам ҳастай ки айтаи ҷома мепӯшанд қишлоқода. бо ҳастай ки дар ҳамаи ҷо мепӯшанд ҳамиён. айҷада бо ҳастай галавнаи убор шапка. ина тозаш касе чӣ мегира 60 сомонаи нархаш. пашми гӯспанд қатӣ. кадоме ки мисол сардард шидани ай сардард мешава, ина пашми гӯспанд фоида дора. фоидау зарарашам шумо бояд бифаҳмед. ина марҳамат ҳоз намира мефрода шумо мебинен. ин чиз кожаи тоза. ина ман дарунша нишон медиҳам. ина пашми гӯспандай даруншам пашмай, и ҷӯшам беруншам пашмай. ина кожаи тоза. модел як 40 намуд модел ҳастай пака. кадоме ки маъқул мешавад. ана ёш бо ғавстаранд. ёш бо ғавстаранд. ина дарунша бо ма ай пештар нишон медиҳам. пашми гӯспанд тозашай. хеле ягон искусственӣ анами чизе ки ҳоз шумо дидесен искусственӣ ягон чиз надора. сафед аст, зард аст, сияҳ аст, кабут аст. кадом цвете ки шумода маъқул аст барои калонот то размери 60 аст 300 сомонӣ. барои ҳам метавонем ки барвақттар шумо бигирин. хинукиёи Россияда беҳад хубай. баъд занона ҳам дорем, мардона ҳам дорем. ҳам занона ҳам мардонаш ҳастай. шумо метавонед ки ҳам барои занотон заказ кунед, ҳам барои худтон. инаёш бо моделш хеле дигае, бо фасонтаран ё. барои духтаракҳо бо фасонтаран ё. мисол чиш бисёртарай. пашми берунша бисёр кардагиан, хеле хушрӯ кардагишан. боқӣ сарбаланд обод бошен. худо